ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунед. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Конор Макгрегор гуфт ки худбарқароркунии ӯ баъди осеби вазнин чӣ гуна гузашта истодааст. бадани ман худро хуб ҳис карда истодааст. ман ният дорам ки оҳиста оҳиста шумораи тамринҳоямро зиёд кунам. рӯзҳои наздик ман боз як тафтишоти медитсинӣ мегзарам ва фикр мекунам ки баъди он ман аллакай озод мешам. ҳамин ки ман ҳис кунам ки пурра ҷангидан ва гӯштин гирифта метонам, пас дар кӯтоҳтарин муддат ман ба қафас бармегардам. тамринҳои ҷисмонӣ ва зарбазанӣ хуб гузашта истодаанд. ман хеле шодам ки ба наздикӣ баргашта метонам, гуфтааст Макгрегор. хотиррасон мекунем ки Конор Макгрегор рӯзи 10 июли соли гузашта дар муҳориба зидди Дастин Порье пои худро шикаст ва то ҳол ӯ ин осеби вазнини худро табобат карда истодааст ва чӣ хеле ки мебинем Конор ҳоло ҳам нияти ба қафас баргаштан дорад. дӯстон, ба фикри шумо Конор аз куҷо мотиватсия меёбад ва ба муҳориба мебарояд? ӯ дар ММА аз ҳама пули зиёд кор кардааст. дар ду вазн чемпион шудагӣ аст. дар муҳориба зидди Флойд Мейвезер $100 миллион кор кардааст. бар замми ин ӯ боз ҷангидан мехоҳад. сабаб дар чист ба фикри шумо? ҷангвари машҳури амрикоӣ Нед Диаз гуфт ки чанд моҳ мешавад ки бо Ҳамзат Чимаев муҳориба гузарондан мехоҳад, аммо Ҳамзат барои ин муҳориба розӣ нашуда истодааст. ман тӯли 1 солу чанд моҳ кӯшиш кардам ки муҳориба гузаронам. ҳамчунин тӯли 1.5 моҳи охир ман бо Ҳамзат Чимаев ҷангидан мехостам, аммо ӯ осеб дошт. баъд проблема дар виза ва вазни зиёдатӣ. акнун ин тарсончак боз зан гирифт ба ҷои оне ки муҳориба гузаронад. и чӣ гап аст? ман ҳарчи зудтар бо ҷанговари ҳақиқӣ моҳи июл ҷангидан мехоҳам, навиштааст Диаз. ва Ҳамзат дар ин суханҳои Диаз ҷавоб дод ва гуфт ки ӯ ҳушёр нест. ту хандаоварӣ, ту кайф карда истодаӣ. ба назарам ту ягон чиз кашидӣ, навиштааст Чимаев. дӯстон, ба фикри шумо Нед Диаз рост гуфта истодааст ё ин ки аз фурсат истифода бурда ва тӯи Ҳамзат Чимаевро баҳона карда ӯро пас зада истодааст? метавонед фикрҳоятонро дар комментария нависед. чемпиони пешинаи вазни сабуки UFC Чарлз Оливера боз эълон кард ки муҳорибаи навбатии худро дар кишвари худ дар назди мухлисонаш гузарондан мехоҳад. фикр мекунам ки ман сазоворам ки ин муҳорибаи унвониро дар кишвари худ гузаронам. ҳамчунин ман фикр мекунам ки бразилиҳо сазоворанд ки баромади маро дар майдон бубинанд. ман муҳорибаи навбатии худро охири сол гузарондан мехоҳам. ба монанди дафъаи гузашта ман нав муҳориба гузарондам. барои ҳамин бозгашти ман охири сол варианти хуб аст. ҳозир ман дар хонаи худ будан ва бо оилаи худ вақт гузарондан мехоҳам ва баъди ин ба зал бармегардам ва тамринҳои худро оғоз мекунам, гуфтааст Оливера. хотиррасон мекунем ки то ҳол ягон нишон ё ин ки ягон овоза нест ки рақиби навбатии Чарлз Оливера кӣ шуда метавонад. аммо қариб ҳамаи мутахассисо оиди муҳорибаи Оливера ва Махачев гап зада истодаанд. шаби гузашта дар зали AKA ду чемпиони пешинаи UFC Ҳабиб Нурмагомедов, чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук яъне 70 кг ва чемпиони пешинаи UFC Люк Рокхелл дар вазни миёна яъне 84 кг гӯштин гирифтанд ва биёед мебинем ки гӯштинги онҳо чӣ гуна гузашт. All of a sudden, Luke practicing.
He'll say something about New practice. New practice. It ain't over yet. Coach says it's not over yet. баъди баромадани ин навор аз Люк Рокхолл пурсиданд ки Ҳабиб чанд қадар бақувват аст ва ӯ чунин ҷавоб дод: чанд қадар Ҳабиб бақувват аст? Бародар, ӯ рақами як аст. ӯ корпуси туро бо дастонаш меқапа ва агар ки ту ба ӯ иҷозат диҳӣ ки аз бар истода туро назорат кунад, пас ин чизро бо ягон чизи дигар баробар карда намешавад. Просто ҳамин видеоро тамошо кунед, чунки дар давоми 2 раунд ман аз таги ӯ ба по хеста натавонистам. 2 раунд пайҳам, гуфтааст Рокхолл. бояд гуфт ки худи Люк Рокхолл низ гӯштингири сахт аст ва боз ӯ аз Ҳабиб дида вазнинтар аст. онҳо тӯли чанд сол мешавад ки рафиқанд ва пеш якҷоя тамрин мекарданд. акнун Ҳабиб Нурмагомедов карьерашро ба анҷом расонд, а Люк Рокхолл боша карьерашро барқарор кард ва муҳорибаи навбатии худро рӯзи 31 июл зидди Пауло Коста дар турнири UFC 277 мегзаронад. дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман фикр ақидаотонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.